бахшида ба рӯзи байналмилалии оила дар ноҳияи дӯстӣ таҳти унвони оила пойдевори устувори давлат ва ҷомеа мебошад чорабинӣ доир гардид. Дар қисмати тантанавии чорабинӣ бахшида ба рӯзи байналмилалии оила роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия бахши сабти асноти ҳолати шаҳрвандии оилаҳои рӯзгордида, оилаҳои ҷавон, ҷавонон ва дигар иштирокчиён вобаста ба сулҳу осоиштагӣ ва соласол фароҳам гардидани шароитҳои беҳтари кору зиндагӣ ибрози андеша карда иброз доштанд, ки оилаи солим асоси ҷомеаи солим буда рушду тараққиёти давлат аз он вобастагии амиқ дорад. Зеро дар оилае ки итtifоқиву ҳамдигарфаҳмӣ, илму маърифат ва меҳандӯстиву садоқат ба ватани азиз бошад, фарзандон дар чунин рӯҳия тарбия ёфта ба камол мерасанд ва ба халқу ватан содиқона хизмат хоҳанд кард. Бо дар назардошти вазъи ҷомеаи ҷаҳонӣ гуфта шуд, ки насли калонсол ва падару модаронро зарур аст, ки дар доираи талаботи Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи кӯдак ва меъёрҳои ахлоқии инсонӣ насли наврасро дар рӯҳияи ватандӯстиву хештаншиносӣ, ҳифзи истиқлоли давлатӣ ва арзишҳои он эҳтироми насли калонсол, бунёди оилаи солим ва муқаддас донистани хизмати модар ватанро дар ҳама ҳолат ҳамеша ба онҳо талқин менамоянд. Дар идома оилаҳои намунавии рӯзгордида ба оилаҳои ҷавону навхонадорон бобати бунёди оилаи солим, ҳамдигарфаҳмиву садоқат ва тарбия намудану ба воя расонидани фарзандони ҷисману рӯҳан солиму хештаншинос суҳбатҳои созанда анҷом доданд. Дар вазъияти муносиб аз ҷониби масъулини сабти асноти ҳолати шаҳрвандии ноҳия ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ба якчанд нафар оилаҳои намунавӣ ба таври тантанавӣ тӯҳфаҳои хотиравӣ дастрас карда шуд. Дар қисмати фарҳангии чорабинӣ бахшида ба рӯзи байналмилалии оила дар ноҳияи дӯстӣ барномаи рангини маърифатӣ иборат аз саҳнаҳои ибратомӯз ва шеъру сурудҳои ватандорӣ, эҳтиром нисбати муқаддасоти давлатдориву устувории оилаҳо ва дигар арзишҳои шаҳрвандӣ пешкаши иштирокчиён гардонида шуд.